душанбе таърихи қадима дорад. бори аввал номи рӯстои душанбе дар асри 17 маълум гардид. аммо мутахассисон дар чунин ақидаанд ки душанбе дар асрҳои 3-2 пеш аз милод арзи вуҷуд дошта таърихи қадима дорад. ин далелро сикаҳо, устухонҳои тасвирдор ва кортҳо исбот мекунанд ки ҳоло дар маҷмаъаи истиқлоли пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе мафҳузанд. дар атрофи шаҳри Душанбе 4 ҳафриёт гузаронида буданд ки аз таърихи қадимаи он гувоҳӣ медод. дар ҳудуди шаҳри Душанбе 4 ёдгории бостонӣ аст. яке аз он ёдгори лучоби поён, яъне ки дар онҷо мансуб ба давраи асри санг аст. мутаассифона боқимонда он қадар зиёд нестанд. баъдан дуюм ёдгории бостонии Искандартепа дар буриши кӯчаҳои Коргар ва Мирали Маҳмадалиев, фурудгоҳи кӯҳна, бале. баъд мавзеи Чормастепа дар нимаи Зарафшон ва маҳаллаи 82. душанбе рӯстое буд ки дар байни чорроҳа вуҷуд дошта, ҳар рӯзи душанбе дар ин ҷо бозори калон ташкил карда мешуд. аз ин сабаб рӯсто номи Душанберо ба худ касб намуд. ҳафриёдҳои аввалини бостоншиносӣ соли 1932 дар соҳили чапи дарёи Душанбе оғоз гардид. соли 1954 дубора дар ин мавзеъ ҳафриёд гузаронида шуд. маводҳои дастрас гардида шаҳодат медиҳанд ки ин ашёҳо ба асрҳои 6-4 пеш аз мелод тааллуқ доранд. جانان وطن وطن ای وطن جانان وطن جانان. соли 1869 олими рус Алексей Павлович Федченко ҳудуди деҳа ва маҳаллаҳои Зарафшонро тадқиқот мегузаронад. дар натиҷа соли 1872 харитаи Осиёи Миёнаро тартиб медиҳанд ки дар масофаи начандон калон номи Душанбе дар ин харита сабт мегардад. соли 1929 аввалин поезд ба шаҳри Душанбе омад ки мардум онро бо сарбаландӣ ва ифтихор пешвоз гирифтанд. аввалин наворбардор дар шаҳри Душанбе Василий Кузин поездро наворбардорӣ намудааст. худи ӯ дар ин бора чунин мегӯяд: Первым оператором таджикского кино был Василий Васильевич Кузин. Смотрю только в визор, и вот вижу, как на меня надвигается поезд. Но самое главное, что произошло, когда резкий такой свисток, что приближается поезд мчит на всех парах, в это время толпа замерла. И я, знаете, я почувствовал даже биение своего сердца, услышал биение своего сердца. Так стало тихо. И когда поезд подошел к нему, то как будто бы взрыв какой-то, вот, людской волны, которые все с таким восторгом. Тут были крики и «Ура!», и какие-то другие. Все это произошло невероятно интересно. баъд аз омадани поезд, аввалин маротиба дар ин поезд филми ҳунарӣ бо номи «Фарзанди Тоҷикистон» ба навор ва таҳия гардид ки нақши асосиро Муҳаммадҷон Қосимов ва ҳунарманди рус Борис Андреев офариданд. В Душанбе совместно с киностудией «Союздетфильм» снимается «Сын Таджикистана», первый фильм на военно-патриотическую тему. В главных ролях снимались ныне народные артисты СССР Мухамеджан Касымов и Борис Андреев. соли 1930 корхонаи хиштбарорӣ сохта шуд ки барои сохтмони иншоотҳо хеле зарур буд. ин корхона барои аз як деҳа ба шаҳр мубаддал гардидани Душанбе таъсири мусбӣ расонид. дар аввал биноҳои истиқоматӣ якошона сохта шуда, баъдан иморатҳои дуошёна ва биноҳои сеошёна сохта шуданд. соли 1932 аввалин пул барои пайваст гардидани ду соҳили дарёи Душанбе сохта шуд
ва аз ду тараф бо битонҳои сементӣ соҳилҳоро мустаҳкам гардониданд. соли 1935 аввалин бинои сеошёна қомат афрохт, ки дар ошёнаи якум мағоза барои хариди маҳсулоти хӯрока баҳри шаҳрвандон хизмат мекард. соли 1938 маркази саломатӣ дар шаҳри Душанбе ба истифода дода шуд. аввалин донишкада дар Душанбе донишкадаи педагогӣ ба фаъолият оғоз намуда, донишкадаҳои хоҷагии қишлоқ ва тиббӣ таъсис дода шуданд. худи ҳамин сол бо пешниҳоди ҷавонон ва сокинони шаҳр кандани кӯли ҷавонон оғоз гардид. 3500 нафар бо қувваи дастон барои бунёд намудани кӯли ҷавонон саҳм гузоштанд. соли 1940 дар соҳили кӯли мазкур майдонча ва боғ бо дарахтони сояафкану майсазор обод карда шуд. зиёда аз 55 000 гурӯҳҳои лола шунондем ва зиёда аз 40 000 гулҳои мавсимӣ шунондем. зиёда аз 5 000 гулҳои садбарги бисёрсола шунондем. дар ҳудуди боғи мо кохи наврӯз аст. меҳмонону сайёҳон аз дуру наздик ба ин ҷо мебиям, гирди кулда мегарданд, мана як қайиқронӣ мекунанд. соли 1939 сохтмони театри опера ва балет оғоз гардида дар муддати кӯтоҳ ба анҷом расонида ба истифода дода шуд. корхонаҳои нонпазӣ, корхонаи таъмири техникӣ, фабрикаи дузандагӣ, корхонаи равғанбарорӣ, корхонаи коркарди гӯшт ва ғайраҳои дигар бунёд гардиданд. соли ҷорӣ мутахассисони осорхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон тадқиқот гузаронида муайян карданд, ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе боз як мавзеи таърихии дигар мавҷуд аст. хушбахтона мана тавассути пешбурди ҳафриётҳои кормандони осорхонаи миллӣ имрӯз дар ҳудуди шаҳри Душанбе боз як иншооти нав, яъне ки мансуб ба таърихи бостонии шаҳри Душанбе, яъне ки таърихи қадима доштани Душанбе бо далели амин хоб аллакай ошкор ва ифшо шуда истодааст. ашёҳои дастрас гардида далели он аст, ки ин мавзеъ таърихи қадима дорад. дар ҳақиқат яъне ки зарфҳое ҳастанд, ки дар инҷа дар мансуб ба шоҳон, яъне ки ба ашрофзодагон дахл дорад. ба нафароне ки имрӯз сокини ҳамин деҳаи маърифатӣ ҳастанд ба мо кӯмак расонданд, яъне бозёфтое ки тасодуфӣ дарёфт шуда буданд ба мо бурдан ва мо инҷо омадем. сиёсати фарҳангпарваронаи ҳукумати мамлакат, хусусан пешвои муаззам миллат, яъне ки аз ҷониби шаҳрвандон дар ҳама сатҳ ҷонибдорӣ шуда истодааст. сокини маҳаллаи мазкур, яъне ки маърифатӣ ё ин ки тахти шоҳӣ, муаллим, яъне ки омӯзгор, ҳангоми бозёфти як зарфи бостоншиносӣ ба кормандони осорхонаи миллӣ хабар доданд. кормандони осорхонаи миллӣ омада ин мавзеъро таҳқиқ карданд. банома ба шарофати муносибати дуруст ба роҳ мондани муносибатҳои осорхонаи миллӣ бо шаҳрвандон, мана ин имрӯз хушбахтона мана ин бо ёдгорӣ кашф шуд ва мавриди таҳқиқ қарор дорад. ва мавзеъ бисёр як мавзеи хуб аст аз диди ҷуғрофӣ, аз ҷиҳати стратегӣ, аз ҷиҳати табиӣ бисёр як мавзеи хуб аст, яъне ки тамоми мавзеъ дар инҷа зери назар аст. ҳамчунин аз ҷиҳати табиӣ дар инҷа чашмасорон бисёр аст, яъне ки дар ҷое ки об ҳаст дар онҷо албатта зиндагӣ мекунад. ва хушбахтона мо шоҳиди ҳол ҳастем, ки худи дар қисми поёнӣ ҳамин ёдгорӣ ва дар қисми болоӣ чашмаҳои мусаффо ҳастанд, яъне ки обҳои ширин ҳастанд ва хушбахтона мардум дар инҷо зиндагӣ мекунанд. сокинони талу теппаи ин мавзеъро тахти шоҳӣ ном мебаранд. ҳами ҷо мегуфтанд, ки ҳамаш дар исои тахти шоҳия ин ҳами ҷо ба ин ҳами барбар ҳамаш дар исои тахти шоҳия мегуфтанд. бобоҳомон ҳам хеле мегуфтанд. яъне ки мавзеъ номи қадима, яъне номи мавзеъи тахти шоҳӣ аст. мо то имрӯз дорем мавзеъи таърихӣ, тахти сангин дорем, тахти қубот дорем, ки ино ҳамашон ба ҳам давраи антиқа ҳастанд. ва мана ҳамун хушбахтона як мавзеъ, яъне ки як дар радифи ҳамин номҳои миллии тоҷикӣ дар инҷа дигар ягон чи тарҷума ҳам дар кор нест. яъне ки мавзеъи тахти шоҳӣ ӯ кашфиётҳое ки бозёфтҳои бостоншиносие ки ҳозир
کارمندان استخوان‌های ملی در اونجا پیدا کردن در حقیقت یک نشان یک گواهی از آن است که این موضع در حقیقت یک موضع شاهنشین است. он бозёфтҳое ки кормандони осорхонаи миллии ҷумҳурии тоҷикистон кашф намуданд дар ҳақиқат гувоҳи он аст ки ин мавзеъ ҷои шоҳнишин аст ва се давраро дар бар мегирад. سنگی که با استوان گندم ارد میکنن جزئی هم ماندگی است. این البته گواهی آن است که در اینجا یک موضع یعنی که شهرک به واسطه در اینجا نفوذ اهالی به نهایت زیاد است، زیرا که از حدودی من همگی یک گمانه ما یعنی که یک خب شرفی که ما در اینجا یک گمانه که زدیم الکی تعدادی ده ها چون ظرفای به واسطه خوجگیداری برآمده ایستاده است. якум давраи асри биринҷии барвақтӣ, дуюм давраи асри биринҷии мутараққӣ ва баъдан давраи ҳахоманишӣ аст. موضع بسیار یک سرنفوذ بود، یعنی که اهالی زیاد زندگی میکرد و همچنین من از شما چنانه که شاهد حال هستید در اینجا یک ظرف دیگر ظرف خب تقریبا در وضع اول در حالت اول با خمچه مانند است، یعنی که از روی رنگ و دوره هخامنشی نشینو چون که ظرف‌های دیگر را که ما در بالا شرح دادیم خب پیدا کرده بودیم، این هم منسوب تقریبا به همون دوره میرود و هنگام بردن یعنی که تازه کردن و با هنگام تحقیقاتی ما خلاصه مشخص به همین چیز دادن میتوانیم. اینا به واسطه جزئیات ترکیبی از همین هستند. هنگام غیجش خاک اینا هر طرف پریشان شده است. هنگام بوریش ها معلوم است که یعنی که گچ، این دلیل اون است که در اینجا به واسطه استفاده گچ در این انشاءات استفاده برده شده است. یگانه سفالپورایی که در همینجا با نقش نگار از خود همی پیدا شده است من این و این هم از جهت شکل هم از جهت ترکیب و از همه مهمش که نقش نگار دارن، یعنی تا حاضره تا این روزه مثل ظرفایی که با چنین دسته این اگر نگاه کنیم این دسته این علاکه یک شکلی تماما و قولی که عجایب است. این هم به واسطه از همون یادگاری تخت‌شویی است. کدام دوره؟ این علاکه دوره هخامنشی است. همون 6 4 تا میلاد همون دوره است. این هم توسط گواهی اون است که در اینجا نفوذ اهالی در دوره زندگی، یعنی که اینجا چون که بازیافت‌های باستانشناسی نشان میدهند خب آغاز از اول عصر برنج. موافق حفریات متخصصان به قبط سیوم موضع تخت شاهی رسیدند که این از فرهنگ و مدنیت ساکنان این موضع شهادت می‌دهد. این قبط که ما کانده هستیم از شرفی که بالا سر کردیم 4 متر و 20 سانتی متر 4 متر و 20 سانتی متر. این قبط سیوم در برآمد جام از ساختش با جام دوره برنجی یعنی شباهت دارد. اشیاهایی که در قبط بالایی پیدا گردیدند از آن دلالت می‌دهند که این بازیافت‌ها به دوره هخامنشی‌ها منسوبند. تمام قبط‌ها یعنی آغاز از عصر برنج بروقتی تا دوره عصرهای میانه بروقتی در اینجا حیات متعادل یعنی که به طور سلسله‌ای ادامه یافته است. و البته این اون کارهایی که ما انجام داده ایم این الحال آغاز کارها است. نگاه کنید که خیلی ظرف‌ها از روی اگر از گفتی باستان شناسی گیم این ظرف‌های بوتون هستند، یعنی که در اون تمام جزئیاتش قسم پایانی تنه بالا گردنه یعنی که موجود است. از روی ما میتونه که پورا باقی مانده همین ظرف برقرار کنیم و منسوبیت اون رو به واسطه البته با معین کردن هم
осонтар мешавад. яъне ки дар зарфи мазкур ҳам қисми поёниш шумо айни ҳол шоҳиди ҳол ҳастед ки дар инҷо як зарфи бениҳоят зебо набинед. инам ҳама вақт муяссар намешавад ки мисол ҳангоми пешбурди корҳои ҳафиётӣ зарф дар чунин як ҳолат бозёфт карда шавад. ин аллакай зарфҳо аниқ мансуб ба давраи асри биринҷ аст. ин аз рӯи сохт шакл, аз рӯи хоб ранги зарф маълум аст ин зарфҳо мансуб ба асри биринҷ ҳастанд. асри биринҷ нақшу нигор надоштанд? Не, дар онҷа зарфҳо бисёр сода сохта мешуданд, яъне ки ҷузъиётҳои ороишӣ дар онҷа қариб ки мавҷуд набуд. барои ҳамин ба як шакли оддӣ сохта мешуданд. бисёр ҳам оддӣ буд, ҳами дигар барои истифода бисёр қулай буданд ино. мана чуноне ки ҳозир шумо мебинед пеш ҳангоми пешбурди корҳои ҳафриётӣ чунин як зарф, ин бисёр зарфҳои нодир ҳастанд аслан. яъне ки дар ҳангоми бурдани корҳои ҳафриётӣ бозёфт кардани зарф аз рӯи сохт ҳам бисёр як зарфи ҷолиб аст, нодир аст. он зарфу сафолпораҳое ки ҳангоми ҳафриёт аз макони кофтукоб пайдо мегардад, дар осорхонаи миллии Тоҷикистон махсус утоқи корӣ ҷудо шудааст ки мутахассисон онҳоро коркар намуда ба асли аввала барқарор мекунанд. баъд аз бозёфтҳои археологӣ сафолпораҳое ки ба озмоишгоҳи мо интиқол меёбанд, пеш аз ҳама мо онҳоро дар оби муқаддар тар мекунем барои амон хоклое ки аз амон африёд ки дар сафолпораҳо мечаспанду баъд онҳоро пеш аз тармим бояд мо хоклои онҳоро тоза шуем. баъд аз хоклои онҳоро шустан, як маротибаи дигар бо маводи махсуси кимиёвӣ онҳоро якчанд муддат тар мекунем барои аз намак озод кардан, аз намаки ҳамон ҳафриёт озод кардан. баъд аз он ҳама ин сафолпораҳо ё бозёфтҳое ки ба мо расиданд хушк мешаванд баъд аз шустан. баъд пайваст карда онҳоро бо ширеши махсус ба ҳамдигар пайваст мекунем. ин табақ аст, ин тагаш, ин девораҳош. яъне баъди шуста покорӣ кардан, яъне ки аз намак тоза кардан, хоб баъд зинаи охирони корҳои барқарорсозӣ ин пайваст кардани ин зарфҳои, яъне ки бозёфтҳои бостоншиносӣ аст. вобаста ба ин ино аллакай шуста, яъне тамиз карда тоза карда шудаанд аз намакҳо, аз зурдаҳое ки мисол дар тӯли солҳои тӯлонӣ дар таркиби хоб онҳо ба худ ҷабида гирифтаанд. тавассути бурдани корҳои поккорӣ онҳо аввал тоза карда мешаванд, баъдан хушконида мешаванд. баъд аз хушк кардан онҳо ҳар кадом дар шакли худ, чуноне ки ҳозир дар навор дида истоде, хоб ба шакли алоҳида онҳо ба ҳамдигар насб карда мешаванд ва як шакли умумии онро пайдо мекунанд. маҳз бо дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон пешбурди корҳои илмӣ, таърихиву фарҳангӣ хуб ба роҳ монда шудааст ки мутахассисони осорхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон барои кашф намудани мавзеъҳои нави тарихӣ кӯшишҳо намуда барои ҳифзи бозёфтҳои қадимаи таърихии мардуми тоҷик ҳамеша дар талошанд. сиёсати фарҳангдӯстонаи ҳукумати кишвар бевосита пешвои муаззами миллат ки таваҷҷӯҳи хоса ба таъриху фарҳанги ин миллати кӯҳанбунёд дорад, яъне ки эҳё кардани як мавзеи таърихӣ, як мавзее ки бевосита ба ин миллат, ба ин халқ, яъне ки ба ин сарзамин вуҷуд дорад. ин ҳам албатта ташаббусҳои роҳбари олии кишвар пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. пешбурди корҳои илмӣ, таърихӣ, фарҳангӣ ва яъне ки таъсиси осорхонаи миллӣ ки муассиси он бевосита пешвои муаззами миллат аст ва вазифаи кормандони осорхона низ иборат аз он аст ки пешбурди сиёсати фарҳангдӯстонаи пешвои миллатро дар омӯзиш ва таҳқиқи таърихи фарҳанги миллат амалӣ намоянд. осорхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон маконест ки сайёҳон аз он дидан намуда бо урфу одат ва фарҳангу таърихи тоҷикон шинос шуда
барои худ ғизои маънавӣ мегиранд. тамошобине ки ба осорхона меояд барои ҳар як кадоми онҳо хоб як китоби махсус дорем ки ҳар он меҳмону ё тамошобини сайёҳе ки меояд агар хост яъне майли навиштани ягон таассуроти худро дошта бошад дар осорхона хоб китоби қайди таассурот ҳам мо аллакай дорем. метавонанд ҳар як меҳмон яъне аз таассуроти худ аз баргузории сайри осорхонавӣ ва аз дар бораи ҳама маълумотҳои гирифтаашон таъсироти хуб аст чи аст онро низ қайд намоянд. дар ҳақиқат мардуми тоҷик таърихи қадима дорад ва ин ифтихори мардуми тоҷик аст.